мамлакатҳои аҷоиби дунё. Дар дунё бисёр мамлакатҳое ҳастанд, бо мӯъҷизаҳои худ, бо табиати худ касро ба ҳайрат меоранд. Масалан, Канада дар Амрикои Шимолӣ бештарин кӯлҳои ҷаҳонро дорад. кишвари дигар ин Ҷопон аст, ягона кишваре ки имрӯз император дорад. Ҳолланд кишварест ки бештари хокаш аз сатҳи баҳр паст аст. як кишваре ки онро ҳам материк ва ҳам як кишвар мегӯянд, ин Австралия мебошад. танҳо кишваре ки суруди миллияш хонанда надорад, ин Испания мебошад. танҳо кишваре ки парчамаш мураббаъ аст, ин Шветсия мебошад.